Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Чӣ хеле айноми видео диден. Ман мехоҳам ки кам кам ҳам хеле куртуҳо дар каналам бимонам барои шумо, фақат аз ҳамин як канали Зайнаб лайф, номаш Зайнабай, беҳад духтараки хубаки хоксоракай. Хай шояд ки зангҳои ягон татно набина, бечора рӯздарӯз дар ҳамин ҷои коршай бигем дар ҳамин контейнераш рӯзто бега савдо мекуна. Инам хеле куртакҳои пахтагӣ овардай. Мехоҳам як кӯмаки хидмат бароша бирасонам. Мақсад дар канали ман бисёр занҳо бисёранд. Ба тамоми шаҳрҳо доставка дора, фақат ба тариқи почта. Инам хеле куртакҳои пахтагӣ овардагиай. Силкаи каналашро бо дар комментария закрепид мекунам. Бидроен бо худаш чӣ хел гап задагиай, бо ба забони худаш мақсад чӣ хел гуфтагиай, ман рости уқа намефаҳмам. Бо ҳамаша худаш нағза как фаҳмондагиай. Куртакҳои пахтагӣ қати буркакошонан, размерошон ай 42 то 60 1400 рубл. Ба фикри ма ки и беҳад арзонай. Ай папленда ё хубанд, бо багати метаван бинед чӣ хел вичам хушрӯвай. Дар тӯи маърака мешавад ки бипӯшен шумо биравен, ё ки барои ягон апатонай, модартонай падарка бениҳоят хуби хушрӯвай барои хона. Мақсад бо ягон кас ба гуфти ма ки курта падарка кунед, то чанде ӯ намоз бихона, мақсад намоз мехона, ягон тоат ибодат мекуна, савобаш ҳатман барои шуморо мераса. Барои падарка бениҳоят си хубай арзонак дар шаҳри Москва савдо мекунанд. Номи ҳамон бозоршон Садоводай. Дар ҳар як навораш дар охираш ҳамон номерои вайшон контейнершон навистагиай, нишон додагиай. Номерои телефонаш чӣ хеле экранда мебинед. Фақат ватсап кор мекуна. ҳатман бидроен размерои дилхоҳи хитона, цветои дилхоҳи хитона скриншот кунен, дар ватсап шурӯъ кунен. Ба фикрам як хел занҳое ҳастанд ки мақсад сразу занг мезананд, мехоҳанд ки гап бизананд. Ба фикрам ки япаҷон вақт надора, рӯзто бега дар ҳамин контейнер рӯзто савдо мекуна. Мақсад хубтараш ки скриншот кунен, ҳамин цветое ки дар шумо маъқулай скриншот кунен, дар ватсапаш равона кунен, ҳатман ҷавоб метиҳад. Ҷавоб ки надод, ман номерои худам менависам бимонен. Мақсад шумо метонен заказ кунен, лекин ҳатман ҷавоб метиҳад. ҳози ҳамин камтарак бигем рӯзона серкоран, лекин ҳамин вақте ки бинанд ҳада ҷавоб метиҳанд. Ма чанд бор 3 бор шид валоҳалам агар хато накунам, ҳамин бор заказ мекунам барои хидмат, фақат барои савдора не. Барои ҳамие ки мақсад барои шумо ози ма ҳамиёро нишон додестам, бигем ки ма ягон пул мегирам, пул фоида мебинам, не, валоҳалам ки не. Ма просто мехоҳам ки кӯмаки худам ба ҳамин апаҷонам бирасонам. Хидмда анами куртаҳои химара беҳад маъқул шудан. Ё дувойкаҳанд, бигем платья қати химараш бо инаини молчаам дора, барои рӯта пӯшондан фақат чашмот метавад. Айнам цветакҳои нежни, яки фасонаки чанд намуд, и ҳамааш борои навай нав овардай. Чӣ хеле ки ба наздикӣ ҳамаи мо шумо медонем фарзанддор шудагӣ будан, 1 моҳ шуда буд ки видео намекарда будан. Барои ҳамиқа камтарак подписчикошон гумшон кардагиай. Ман мехоҳам ки подписчикошон бироянд, дастивияз қатишон куртаҳоро заказ кунанд. Инаи цвети сиёҳшам аҷоибот фасон. Размерои иё ай 42 бигем то 50. Инамиё ду намудаш ба фикрам инаи ширчоиш қати сиёҳуш. Ина ёш юбка катиян, химара юбкадор. Ёш беразмеран ай 44 то 60 мераванд размерош. Бо ма силкаи и видеошам, силкаи видеое ки пешаи куртаҳоро нишон додам, ҳардуша дар комментария закрепид мекунам силкаҳошона. Бо бидроен чӣ хел хучон ба забони ширини хучон бо тамоми нозукиёш фаҳмондагиянд. Ҳамаи борашон качественияй, бигем хеле дастдӯзи хеле тез бикана ё ки дар обу дура, и хеле нестанд. На танҳо курта, тамоми намуди сатрҳо, бигем 1000 намуд куртаву либосҳои спортивниҳои двойка ма заказ кардагим аҷоибот дар каналшон хушрӯ ҳастай. дар инами контейнершон шумо метонен ай видеоҳошон бидроен скриншот кунен, партоен куртаҳои дилхоҳи хитона ё ин ки сатрҳо 1000 намуд сатрҳо доранд. Ҳар якташ навори худша дорад.
ва метунен заказ кунен. Арзонам бигем ба худо духтари хоксоре ҳаст, арзонам мекуна агар нархш маъқулто набоша. Лекин ба фикри ма ки қимат нестай. Анами қимароҳош 2500-ан. И бохай доставка дора. Доставкаш ба фикрам 300 рублай. Ба тамоми шаҳрҳои Москва доставка дора. Ҳамун рӯзе ки заказ мекунӣ, ҳамун рӯз аллакай равон мекуна ба бегаша. дар моҳлати 2 рӯза 3 рӯза ба фикрам ки мерасай. Набине ниқобакша барои рӯда маҳкам кардан аҷоибот хушрӯяи тамошобинони азиз. Дар ҳамин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Ҳатман будроен куртои дилхоҳтона заказ кунед.